омодашавӣ ба таҳсил яке аз пояҳои омӯзиши амиқи фанҳои муҳими рӯз аст. ҳоло мо дар маросими кушодашавии маркази таълимии Илмсити қарор дорем. марказе ки бо усулҳои муосири таълимӣ кӯдакони шуморо ба мактаб омода месозад. Илмсити маркази омӯзишии муосир аст, ки барои кӯдакон муҳити созгор, ҷолиб ва пур аз меҳру таваҷҷӯҳ фароҳам меорад. Дар ин ҷо на танҳо таълим, балки тарбияи шахсияти созанда дар мадди аввал қарор дорад. Уважаемые гости, сегодня я хочу сказать особые слова признательности человеку, без которого открытие нашего учебного центра не стало бы реальностью, нашего уважаемого инвестора. Уважаемая Сайра Фазилаевна, вы поверили в нашу мечту, которая была только идеей. Вы вложили не только средства, но и сердце, веру и вдохновение. Илмсити маркази таълимист, ки кӯдаконро бо забонҳои англисӣ, русӣ, фанҳои физика, математика, логопед, рассомӣ ва ҳатто машқҳои варзишӣ фаро мегирад. Кормандони марказ кӯдаконро ташвиқ мекунанд, то дарсҳоро бо шавқу завқ омӯзанд. барои иҷрои супоришҳо ва муваффақият дар дарсҳо шогирдонро бо тӯҳфаҳо ва дипломҳои рамзӣ қадрдонӣ мекунанд, ки ин боиси афзоиши шавқ ва фаъолияташон мегардад. Те дети, которые в школу ходят, 2, 3, 4, 5 классы, они приходят после школы или до школы, и здесь с помощью педагогов делают домашние задания. Это помощь родителям. И плюс к этому еще каждый день у них урок русский, математики и английский. дар Илмсити таълим танҳо вазифа не, балки як шеваи шавқовари зиндагист. ин марказ ба кӯдакон на танҳо дониш, балки боварӣ ба худ, тарзи муоширати дуруст ва малакҳои ҳаётӣ меомӯзонад. таълим бо шавқу завқ, муҳити илмиву дӯстона, ин ҳама дар Илмсити. Суроға шаҳри Душанбе, кӯчаи Шоҳ Темур, 61.